пӯшони мо бо тими урдун ворди рақобат мешаванд. Як рақобати бисёр ҳам ҷолиб, бисёр ҳам пуршиддат, беҳтарини ҷаҳон ҳам бисёр мавқеи муайян дорад. ҳоло ҳайати дастаи мунтахаби футболи тоҷикистон барои мо шумо пешкаш мешавад. бинандаи азиз ва қаҳрамони асосӣ на мешаванд, зеро мо медонем ки дар бозии интихоби ҷоми ҷаҳон дар Малдив фаъолият мекард, ба вазифаи сармураббии тими миллии футболи тоҷикистон пазируфта шуд. хуб ба буҳайшиш рақами сеюм Абдуллоҳ Насиб, ҳоло ҳамлаи дастаи мунтахаби тоҷикистон, партоби бисёр хуб ба ҷаримагоҳи урдун ва бубинед ки Рустам Соиров имсол яке аз беҳтарин нишонзарҳо дар ҳайати даста буд. ҳоло зарба аз ҷониби дастаи бунёдкор, капитани ин тим. ҳоло идомаи ҳамлаи дастаи мо, партоби Алишер Ҷалилов ва чӣ гуна вазъияти хуб ба миён меовард. ҳоло идомаи ҳамлаи дастаи урдун, як вазъияти бисёр хафнок ва Рустам Якимов, хеле Алишер Ҷалилов, партоб ба ҷаримагоҳи дастаи урдун, вазъияти хуб вале чапи майдон Мусо Муҳаммад, канори рост мазарат, зарба аз масофаи дур ва бисёр хафнок буд. канори рост, партоб ба ҷаримагоҳи дастаи урдун ва дарвозабон бо пой ин вазъиятро бартараф мекунад. 5-0 пирӯзӣ ба даст овард Австралия дар муқобили як вазъияти дастаи мунтахаби мо. Рустам Соиров, Амадони Камолов, вазъияти хуб барои ӯ, вале баланди Раҷиб Алҳасан. ҳоло гузариш аз Аҳтам Назаров аз канори рости майдон ва ҳамлаи дастаи урдун. ин метавонад хафнок бошад. садди роҳи ӯ бояд шуд ва бисёр хафнок ҳам аст. аммо Рустам Якимов, дарвозабони мо, Камолов, ҳоло 3-4 нафар дар ҷаримагоҳ, партоби хеле ҳам баланд, зарба ва чӣ гуна олӣ буд эҳсони панҷшанбе. Манучер Сафаров, Шаҳром Самиев, гузариш аз як нафар, партоб ба эҳсони панҷшанбе. идомаи ҳамлаи футболбозони мо, Парвизҷон Умарбоев, имконият барои задани гол ва гол. Шаҳром Самиев, гол! дақиқаи 89 бозӣ, бинандаи азиз, футболбозони тоҷик ба задани гол даст меёбанд муқобили тими урдун. воқеан ҳам як ҳамлаи хеле хуб буд аз сӯи футболбозони мо ва махсусан худи Шаҳром Самиев. аввалин ҳамлаи Шаҳром Самиев ва аввалин гол. воқеан ҳам таъхироти Петр Шегр дар бозии имрӯза натиҷа дод. шуруъ ғавғои мухлисон ҳадду канор надорад, зеро ин поёни рақобат аст ва мо умедвор ҳастем ки барои чанд дақиқаи дигар футболбозони тоҷик дар хатти дифоъ хубтар бозӣ мекунанд. биёед бори дигар ба лаҳзаи такрор таваҷҷӯҳ мекунем. партоби Шаҳром ба эҳсони панҷшанбе, ирсоли ту ба Парвизҷон Умарбоев, партоб ба Алишер Ҷалилов, иҷо офсайд нест. зарбаи Алишер дарвозабон пар мегардонад ва Шаҳром Самиев бо як маҳорати баланд тӯбро ба дарвозаи урдун равон мекунад. воқеан аҳсан гуфт ба футболбозон ки як комбинатсияи хеле хуберо дар назди дарвозаи урдун анҷом доданд ва муваффақ шуданд. ва махсусан Парвиз Умарбоев ки бубинед чӣ гуна урдуниҳо аз маркази майдон ҳамлаи худро оғоз мекунанд. бисёр як паси хатарнок ва вазъияти хафнок. гол. ҳисоб 1-1. мутаассифона дӯстони арҷуманд, футболбозони мо 3 дақиқа дар хатти ҳимоя хуб бозӣ карда натавонистанд. бисёр ҷои афсӯс аст. бубинед чӣ гуна дифоъгарони мо ва ин пасе ки гузашт аз канори майдон ва ин ҷо ягон нафар натавонист муқобили ин ҳамла бозӣ кунад. бисёр афсӯс аст бинандаи азиз ва садои уштаки довар 1-1. хуб, ба ҳар сурат 21 ноябр тими мо дар сафар муқобили Покистон бозӣ мекунад. бозӣ бисёр ҳам муҳим ва умедвор ҳастем ки онҷо футболбозони тоҷик боз мо шуморо хушҳол хоҳанд кард. аз ин набояд роҳ афтода шуд. ин футбол аст албатта.